ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони хушхабар, касоне ки бо равон кардан мехоҳед, марҳамат ба ширкати бародармон, яъне ки акаи Парвиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз, бароҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунанд, ба тамом ҷои Тоҷикистон равон мекунанд ва махсусан ба вилояти Хатлон ва вилояти Суғд, яъне ки ба ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз роҳ мекунанд. шаҳри Хуҷанд, шаҳри Панҷакен, Душанбе, Кӯллоб, Бохта, Калохозобод, Ҷиликӯл, шаҳри Гар, яъне ки ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон мекунанд. марҳамат муроҷиат кунед. ширкати акаи Парвиз дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз, документҳои шумо буд шудааст, пас мехоҳед ки граница гузаред. пас мо дӯстони азиз ба шумо компания беҳтарин ва компания боварнико ба шумо тавсия медиҳем ки ширкати акаи Парвиз мебошад. ҳар рӯза рейс дорад. аз Москва ва Московская област одамҳоашро гирифта ба граница ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, тӯли 10 сол шуд якамон таҷрибаи кор дорад. ҳар рӯза яъне ки рейс дорад. мошинаашон комфорт мебошад. марҳамат, касоне ки границарав бошед, муроҷиат кунед. бародарон азиз, аз номи сомонаи мо ҳатман муроҷиат кунед. хуб, ширкати акаи Парвиз дар хизмати мо шумост. ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстони меҳрубон, ҳамватанони азиз, шербачаҳо ва апаҷоно, акаҷоно, видеои имрӯза нав хонаҳои фурӯшӣ баромад. ҳатман лайкҳо якта мезанем. дар канал подписатсия мекунем, штоби наворе ки нав пафтем ба шумо сабшини бирава. хуб, дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Кавралӣ, дар хона 10 сотиқ замина бордоро ва гуфтагие ки дӯстони азиз, дар хона банияи дарунӣ калидор дорад ва оғили 12 ба 3.5 дорад. дӯстони азиз, оғилаш деэталия мебошад, аловхонай ва 6 ба 3. 4 тарафи хона бо симемдор маҳкам кардагия, дарвоза часпондагия ва гуфтагие ки свет ҳам дорад. оба аз ҳамсоя 50 метр шланг мехарӣ, мекашӣ, меёриша, яъне ки оба мушкилӣ надорад. нархи хонаро бордоро 150 000 сомонӣ мега. барои шароити зайн кардан 100% мешавад гуфтагия ва ҳуҷҷатош гуфтагия бордоро қарор дорад навистагия. марҳамат, касоне ки агар аз ноҳияи Данғара хона хар бошед, занг бизанед. иншоалло ки аз номи сомонаи мо ватсап ҳам дорад. дӯстони азиз, номери +7 қати 601 охиршай. марҳамат, касоне ки агар аз ғарибӣ занг мезананд ё ки аз Тоҷикистон занг мезананд, аз куҷое ки бошед, +7 қати ватсап 24 соат иншоалло ки кор мекунад. аз номи сомонаи мо дӯстони азиз салом ҳастанд. гуфтагия ки боз мебели 10 000 сомона, касоне ки агар ҳамин хонаро бихара, боз мебел ҳам тӯҳфа карда мешавад. марҳамат дӯстон, шамсро аз даст наде, ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи восеъ заминихар бошад, марҳамат, як тағоӣ, яъне ки заминша мефурӯша. замини фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи восеъ, деҳаи Ибрат. гуфтагия дӯстони азиз, 3.5 сотиқ, яъне ки қариб 4 сотиқ заминай. 4 дар хонара фундаментиш рехтагии тайёра бордоро. кадоме ки мисол бихарад барои хонакунӣ, ҷои беҳтарина гуфтагия. даруни қишлоқе, лави роҳ, яъне ки даруни қишлоқ. дар наздикиш дӯстони азиз мактаб, магазин, намихел чизо ҳастай. хоб 3.5-4 сотиқ замина бордоро. оби свет гуфтагия ки мушкилӣ надорад. оби свет. нархи замина бордори азиз 80 000 сомон мега. марҳамат, касоне ки агар яъне ки заминхар бошад, дӯстони азиз, 80 000 сомонӣ аз номи сомонаи мо гапзанед. иншоалло ки муомила ҳам дорад. марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои ватсапшон ҳатман муроҷиат кунед.
дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рудакӣ ва деҳаи Оби Шифо гуфтагиай. дӯстони азиз, 4 дар хона ва 4.5 сотиқ замина, 4 тарафи хона маҳкам кардан гирди атрофи хона. хоб ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз барои зиндагӣ кардан тайёра гуфтагиай. оби свети 24 соата ҳастад. дар наздикии хонашон мактаб, магазин, балнитса, садик. хулоса дӯстони азиз, хона гуфтагиай ки дар ҷои ободай. нархи хонара 400 000 сомон мега. марҳамат, касоне ки агар аз ноҳияи Рудакӣ хонахар бошед, боз муомила ҳам дорад гуфтагиай. иншоалло оби свети 24 соата ҳастад. номерҳои ватсапи соҳибхона ва номерҳои дастӣ монагиай ба рақамҳои 1553 дӯстони азиз ватсап дорад. касоне ки мисол аз ғариби тамошо карда бошанд, ҳатман дӯстони азиз лайкора бизанед ва дар канали мо подписатсия намоед. иншоалло ки навбарои оянда боз хонаҳои арзон реклама карда ба шумо пешниҳод мекунем. хоб дӯстони азиз, ҳатман подписатсия кунед. касоне ки мошин, хона, замин, хулоса дӯстони азиз, шумо чунин хонаҳо дошта бошед, ҳатман дар ватсаи мо рой кунед. иншоалло ки хонаҳои шумо мо фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгирии беҳтаридон. мегузорем ба чорум хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон гуфтагиай. дар хона бо калидораш ва 8 сотиқ замина, оби светам гуфтагиай ки бордоро дорад. хоб нархи хонара 100 000 сомон мега. боз муомилаи хубам дорад. бордоро дастурош фурӯша. иншоалло ки саводовар мешавад. нашоди документон ҳечи гуфтагӣ нестай. марҳамат, касоне ки хонахар бошед аз ноҳияи Данғара 100 000 сомонӣ боз саводоҳа мешаванд. рақамҳо барои тамос 95 90 90 93 метавонед дар тамос биёед ва маълумот муфассалтарашро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба мо шумо бахил намезанед, ҳатман лайкро мезанед ва дар канал подписатсия мекунед. хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки ноҳияи Рудакӣ, пеши мошин бозор гуфтагиай бордоро. 4 тарафи хона маҳкам кардагиай. 3 дар хона 6 сотиқ замина бордоро гуфтагиай ки бо обу свет ҳам таъмин ҳастад. ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳам дорад бордоро ва даратҳои меводиҳанда дорад. наша 290 000 сомон мега. рақамҳои ватсапшон дӯстони азиз монда ки марҳамат занг бизанед ва маълумоти муфассалтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод гуфтагиай бордоро. касоне ки аз ноҳияи Файзобод хонахар бошед, 3 дар хона 7 сотиқ замина, нархи хонаро бордоро 150 000 сомон мега. ина марҳамат, касоне ки гуфтагӣ буд ки хонаи арзон биги, ина яъне ки барои зиндагӣ кардан тайёра бордоро. 7 сотиқ заминаш бениҳоят калона ва дар ноҳияи Файзобод қарор дорад, яъне ки бордоро дар дуруни қишлоқаи хона. рақамҳои номерои ватсапаш 93 33 37 90 метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор, маҳаллаи Турсунзода. хона фавран фурӯхта мешавад. 12 сотиқ замин дар хона, яъне ки хонаҳо гуфтагиай ки дар сурат ҳастад. лави раҳ ба район наздикай. ай ду тараф раҳ дорад. метавонед ду кас гира гуфтагиай. ду хона зиндагӣ карда мешавад. зиндагӣ мешавад гуфтагиай. зиндагӣ зурай, яъне ки барои зиндагӣ карда тайёр. дӯстони азиз, замин калонаи ҷой хуб дорад. ростӣ камтар қарздор шудагием барои ҳамин фурӯшта ҳамин гуфтагиай бордоро. 12 сотиқ замин срочно фурӯхтан дар кора. илтимос гуфтагиай ки кадроҳои аниқ занг бизанед. марҳамат, 12 сотиқ замин дар хона. нархи хонара 230 000 сомон мега. илтимос барои ҷош бошад, яъне ки видеоша равонтон мекунем, тамошо кунед, маъқул шава, яъне ки занг занед бордоро. марҳамат, телефона барои тамос номери ватсап карда метавонед дар тамос биёед ва маълумоти пур аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, яъне ки повороти Ленинград гуфтагиай. тарафҳои
дарёобод 3 дар хонаҳай ва 10 сотиқ заминаи ошхонаву ҳоҷатхонаву кӯхони ҳам дорад бародаро. барои зиндаги кардана 100% мешавад. Нашоди обу сфедиш ҳеҷ гуфтагӣ нестам. маромад касоне ки аз ноҳияи рӯдаки дӯстони азиз хонахар бошед, нархи хонара 220,000 сомон мега. рақамҳо барои тамос 988 16 65 45 қило метавонед дӯстон дар тамос бароед. ҳатман дӯстони азиз подписатсия кунед. иншоалло ки навори оянда хонаҳое ки аз киҷое ки даркор додем ҳатман дар комментар бинависед, ба шумо гуфта ёфта пешниҳодтон мегардонем. ва дӯстони азиз агар ҳамин навора яъне ки 10-11 дақиқаш то ҳамин ҷоя тамошо кардагӣ бошад, ҳатман дар комментария 500 плюс монед. иншоалло ки боз ба моро мотиватсияи хуб мешавад ки яъне ки ҳамин подписчикое ки моро подписата кардагианд то охир яъне ки дӯстони азиз навораи моро тамошо кардесанд. раҳмат барои дастгирои беҳтаринтон, раҳмат барои комментҳои беҳтаринтон. дӯстони азиз боз як то дигар ҳастаи хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ теппаи Самарқанд гуфтагиай. хулоса касоне ки агар аз ҳамон тарафу бошад ё ин ки бидонад ина марҳамат ҳамин хона дар ҳамон тарафҳои теппаи Самарқанда қарор дорад. дар хонаи бородоро 5 сотиқ замина яъне ки калидори дароз ва дӯстон нархи хона 250,000 сомон. марҳамат рақамҳо бароитон дар экрани шумо занг зед ва маълумот муфассалтари хонаро аз худи сӯбошон дастрас намоед. дӯстони азиз дар панои аъло бошед. раҳмат кардам барои дастгироти беҳтаринтон. хулоса якта хонаи адели мондагем аз Ҷалолиддини Балхӣ яъне ки навори пра кардагем. марҳамат бо диққат навора то охир тамошо кунед. ҳатман лайкҳо яктаи бизанед. дӯстони азиз боқӣ сарбаланду хона обод бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. ҳамватанони азиз, мо дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорем. Як хонаи фурӯшӣ будааст, срочни хонаи фурӯшӣ. манзили мо 60 солагӣ, касе медониста боша 60 солагӣ болои кӯҳай тамошо кунед. инҷа ина қарибои карерай ҳам ки раҳи ай 60 солагӣ гузаштем, кӯчаи масҷид намебироед, поёна қати омада мегин ра. ҳолас бардон азиз, манзили мо як бор дига мефаҳмонем. ина 60 солагӣ даромада, инҷа магазинай, ҳам ки ина саршавиш, ина қишлоқҳо болои кӯҳан. инҷа масҷид меравад, масҷид не мо хид ростаки рост поён мерем азиз. хонаро тамошо мекунем бардон азиз. ҳозир хонамо инами хонаи фурӯшӣ аст. семиблок қати чиндагӣ ҳозир шумо да полни абзор мекунем. хулас хона 6 сотиқай. тамошо кунем бардон азиз. инҷа хонаро сохта мондагӣ чун растия коркунӣ рафтагиан. ҳозир амро срочни фурӯхтан дар кор мегирад. дарозиш ҳавли 30 ба 20 будай бардон азиз. тамошо мекунем ҳозир шумо да нишон метем. хона семиблок қати полни чиндагӣ. ана хонара фундаментша бардон азиз расчёти д этажара гирифтан, зурушон нарасида як этаж бардоштагиан хонара. фундаменташ мустаҳкам ба қувват будай. хулас айна аяла мерем. инҷа летни кухни будай. размераш 3 ба 3, ҳамаш семиблок қати чиндагӣ. марҳамат тамошо кунед. аяла шумо да абзор карда мерем. болош чорни задагӣ қоидаи ҳамаш кирша маҳкам кардагӣ. болош тункай. ана ипара даромадгоҳшай, веранай. ина ҳамашон қоидави кардагиан. тамошо кунед. хоб ина бардон азиз, ина инҷа веранд. тамошо кунед. парашам веранд. инҷа подвалай. инҷа подвал мешавад. ба хиёлам 2 ба 8 гуфтанд дарозиша. инҷаш чанд метршам хеле тапча мешавад. таш подвалай. ипараш пони ина веран мешавад. ҳам насиб боша исм мезгарем. инҷа меҳмонхона зал. ина хонаи пешод калонай. хулас 6 ба 4 гуфтанд дарозиша хонара. они ҳамаш семиблок қати чиндагӣ. ҳамаш семиблок ба симент қати чиндагӣ. хилош лои қати чиндагӣ меган. не ҳамаш симент қати расол қати чиндагӣ. ҳозир бисёр ҷодам лои қати ҳам чиндестанд. ина бардон азиз тамошо кунед. хонара дарозиш 6 ба 4 будааст. ина ҳамаш чорни паталон зидагӣ. просто ин хона сохтагиан зурушон нарасидан баъд кӯча рафтан растия кор кардесан. ира срочни фурӯхтан дар кор будан. инҷа бо як хонаи дига тамошо кунед. 3 ба 4 хонашон размершон. ина монтажам гузаронда мондагиан. ки хонаам ки сохта рафтанда марҳамат касе да мақбул боша тамошо кунед. ҳамаш семиблок қати чиндагиан. бо ин парашам ина ин хонаам 3 ба 4.
تا 3x4 یک تا 6x4. اینا خونه را سوخته موندگان. اینجاش دوشابای بانی میکنن دروندا. شو گرفتگیان. اینا ایام اخیالم دوانیم هم خیلیده. تماشا کنیم بردان عزیز. همش چونش زدگی قوی داره. آماده کمتر کار کردن در کاش کترکو کردن در کار. خلاص بردان عزیز اینا تماشا کردین. دو تا خونه 3x4 یک تا 6x4. اینجا با یک کلیدور 8x2 هست. 8x2 اینجاش 2 مترش تبجه میشه 6 مترش کلیدور میشه بردان عزیز. اپرادا با یک لیتنی کوخنی 3x3 بخیاله موشا دیدین. اینا خونه شرایطشون هم ماشه تماشا کنین. پاتولوگ زدگی نیست چورنی همش زدگی تمام. خلاص بردان عزیز این خونه اسپندگی خونه مثلا 3 سال شده هم که خواه سروشنی فروختن در کار میگه. اینا پشت خونه‌ش هم میذاریم. اینا پشت خونه‌ش اینجا زبوره ایس زبور 30 متر ایستای. ایس میریم 30 متر ایسش 20 متر. خلاص بردان عزیز باید بار دیگه گپ زدم میریم. فوندامنتش هم میگه خاشوت 2 اتاژه را گرفته بودن که جورشون راست یا اتاژه کردن. فوندامنتش به حد مستحکم بوده. اینا پشت خونه. اینا اینجا گرانیس میشه بردان عزیز. اینا کرشا تونیکه زدگیان شفاف نیست از بیزنس تونیکه همش محکم کردگیان چورنی پورنی قویدایی بود کردگیان. اینا پشت خونه برای بالا مسئله آب باشه بردان عزیز 50 متر پس بالا دا توربه گذاشتگی به مالا آب زننده میشوه. مسئله آب پرابلم نیست. اینا با گپ زدن میریم شغل مثلا 50,000 سومون اینا بارشه. خلاص بردار عزیز اینا خونه را تماشا کردیم. بریم الان زنگ زدم روجر کی نمیشه در روی اکران رقمش میمونیم. حتما زنگ زنید. منزل با ناحیه جوادین بلخی کالخوزآباد 60 سالگی بردار عزیز 60 سالگی اینا پیش قریب کریر. اینجا بالود خونه بیشتر شده اینجا همسایه هستن 5 متر پس بالود او بردار عزیز شلنگ زننده او زننده میشه ان شاء الله. خلاص بردار عزیز اینا تماشا کردین خونه را 6 دقیقه خونه را دیدین. یک تا 6x4 دو تا 3x4 یک تا 8x2 ویرانه یک تا دوشابای خانواده هست. بنیان اینجا با 3x3 لیتنی کوخنی بردان عزیز ویدیو رو تماشا کردین. کسی در ویدیو معقول باشه لایک و پادپیس کردن فراموش نکنین. در روی اکران رقمشون هست بریم الان زنگ زده پرسین میشه ان شاء الله. عزیز اینا کسی در خونه خر باشه معقول باشه مرحمت بریم الان تماشا کنین. بیاین خونه را تماشا کنین شرایطشون رو ببینین ان شاء الله با شما در